салом мухлисони беҳтарини дунё, шумо қарор доред дар канали БАРСАТИЖИ. имрӯз гап мезанем дар бораи бозии шабина Севиля Барселона. чун ҳамеша сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. барои дастгирии канал ва тез баромадани видео бародарон ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди БАРСАТИЖИ 6000 рубл туҳфа гиред. дастгирии шумо пешравии мо. состави асосӣ маро ҳайрон накард. биёед аз аввал сар мекунем. дар ҳимояи чап Алба баргашт, Умтити дисквалификатсия дошт, Роберто бошад травма. ин маънои онро дорад ки мисли ҳарвақта Пике, Лангле, Самеду. дар хатти нимҳоя Де Йонг бозӣ накард аз сабабе ки ҷароҳат бардошт ва ин хабари бадтарин пеш аз бозӣ буд. бозингари голландӣ дар хатти нимҳоя футболбози асосӣ буд ва аммо дар он ҷо Ракитич, Видал ва Бускетсро дидем. ба Артуро бошад, Ситен ҳоло он қадар боварӣ надорад. хатти ҳамла Брейтвейт, Суарес, Месси. дар ин ҷо ман шахсан савол дорам. пеш аз бозиҳо ман состави Барселонаро пешгӯӣ мекунам ки он бисёртар рост мебарояд. ин маротиба ман як касро пешгӯӣ карда натавонистам. Гризманро ба ҷои Брейтвейт мондам ва ман боварии комил доштам ки ин вариант беҳтар буд нисбат ба варианти Ситен. ман ҳама вақт мегӯям ки Гризман форвард нест, ин маънои онро дорад ки мо ду форвард дорем дар даста, Суарес ва Брейтвейт. Кике Ситен дар ду бозии аввал Суаресро 90 дақиқа истифода набурд ва дар интервю мегуфт ки ӯ 100% тайёр нест ки пурра бозиро гузаронад. акнун дар ин ҷо савол ба меён меояд. агар Суарес ба тамоми бозӣ тайёр набошад, ин маънои онро дорад ки ба ӯ ивазшаванда лозим аст ва Мартинро бошад дар скамейка нигоҳ медошт. лекин не, ҳар ду бозингар дар состави асосӣ ва дар дуюм там Брейтвейтро иваз карданд, на ин ки Суаресро. Кике метавонист Гризманро ба ивази Суарес дорад ва ӯ худ ба фланг равад, Мартин бошад дар нақши форвард. Не да, Кике намехоҳад дар бозии муҳим Месси ва Суаресро дар замина нигоҳ дорад ва ин ҳолат аллакай 2 сол давом мекунад. дар ҳолате ки бозӣ аллакай ҳал шудааст бо ҳисоби 2-0 ё ин ки 4-0, онҳо метавонанд ӯро иваз кунанд, аммо вақте ки тақдири бозӣ ҳал нашудааст, ӯ бозингарони асосиро иваз намекунад, новобаста аз он ки ӯ дар формаи хуб қарор дорад ё ин ки не. мо аз аввали бозӣ состави беҳтаринамро даровардем ва вақте ки дар майдон ҳеҷ чиз рух надод ва плани Б лозим шуд, аз ин бармеояд ки плани Б вуҷуд надорад ва ин хатогии бузург аз тарафи Ситен мебошад. дар ин хел ҳолатҳо мо метавонистем бинем ки Барса бо схемаи 4-4-2 бозӣ дорад. Брейтвейт ва Суарес дар пеш, Месси бошад дар поёни онҳо. дар ин бора ман ба шумо чанд маротиба суҳбат кардам, аммо дар ин хел ҳолатҳо Месси тамоман озод аст ва дар ин бора ҳатто гап заданам намехоҳам. аз аввал прессинг хуб буд ва Севиля дастаи техникӣ аст. аз ин хел ҳолатҳо онҳо ба осонӣ метавонанд бароянд. баъдан мо мебинем ки Барса ба схемаи ҳамавақтаи худ 4-4-2 бармегардад. мумкин Ситен мехост схемаи Валвердаро истифода барад ки ӯ дар вақташ Лапитегиро шикаст дода буд, аммо дар кор Барселона бо Месси ва Суарес ба дигар намуд бозӣ одат накарданд. ту метавонӣ 100 тренерро иваз кунӣ, аммо дар маҷмӯъ ҳамаш ҳамин хел мешавад. Ситен бо схемаи худ сар кард, аммо бо схемаи 4-4-2 ба анҷом расонд. ягон навигарӣ нест. атака мисли ҳарвақта аз Месси сар мешавад бо дриблинги ӯ, аммо дар бисёр ҳолат ӯ тӯбро аз даст медиҳад вақте ки ҳамдастагонаш дар мавқеи хуб қарор дорад. дриблинг чизи хуб аст. ду касро фреб дода ҷоро холӣ намоӣ, ин беҳтарин аст, аммо баъдан бояд пас диҳӣ, лекин дар маҷмӯъ мо инро намебинем. Нелсон Самеду бозии хуб нишон дод, хуб кушода мешавад, пасҳои соз медиҳад ва дар ҳимоя тӯбҳоро мегирад, аммо Нелсон, ту аз ин беҳтарро метавонӣ. тӯбро гиру ба фланг ба пеш ҳаракат кун. бас аз дигар дар ҳама ҳолат тарсида ба ҳамдастагонат пас диҳӣ. танҳо гир ва ба пеш ҳаракат кун. аз даст медиҳӣ майлаш, лекин гир ба пеш ҳаракат кун. фланг ҳамин чизро талаб мекунад. бас аз тарсидан ки лидерони ҳамла ин чизро тасдиқ намекунанд. дар маҷмӯъ Барса дар аввали дақиқаҳо бозии хуб нишон дод, лекин аз ростӣ ду эҳсосот маро фаро мегирифт. онҳо медонанд ки чӣ хел гол сар надиҳанд, лекин намедонанд чӣ хел гол зананд. дар охири дақиқаҳо диламро аз голзанӣ кандам. Кике Ситен бошад, пусти Валвердаро дар худ кашонд, ивазкунии дер ва на то охир. Севиля дам ба дам бозингар иваз мекунад. Ситен бошад, интизор аст ва риск намекунад. дар охир Ситен маҷбур шуд ки Артуроро ба ҷои Брейтвейт иваз кунад ва баъдан Гризманро ба ҷои Видал. барои чӣ? видеоро аз сар як бори дигар тамошо кунед, ҳамашро мефаҳмед. ё ин ки мо пешгӯӣ кардем, ё ин ки ман чизеро мефаҳмам. Ситен бошад, бояд ин чизро фаҳмад. ягона чизе ки Ситен истифода намебарад аз Валверда, ин зарбаҳои ҷаримавӣ мебошад. дар вақти роҳбарии Эрнесто Месси дам ба дам аз зарбаи ҷаримавӣ гол мезад. дар вақти Ситен бошад, ҳоло ягон гол назда аст. тасодуфӣ аст? Не, ҳоло фикр мекунам.
Эрнесто ба зарбаҳои ҷаримавӣ боварӣ дошт. Боз як чиз дигарро қайд мекунам. Ин зарбаҳои кунҷӣ. Мо ин мушкилиро пеш ҳам доштем, лекин ту вақте ки дар як бозӣ 10 зарбаи кунҷӣ мебардорӣ ва бӯи гол намеояд, ин дар ҳақиқатан мушкилӣ аст. Зарбаи кунҷӣ ин мушкили асосии Барса мебошад. Пештар на бардоштану ягон чиз эҷод мекарданд. Ҳозир тамоман на бардошта метавонанд, на ягон чиз эҷод мекунанд. Ситен пеш аз бозӣ гуфта буд ки номумкин аст дар ҳамаи бозиҳо ғолиб баромаданд. ва ӯ дар гапи худ истод. Ин маротиба Кике забони худро бояд дар даҳонаш нигоҳ дорад, барои он ки Реал агар ғолиб барояд, ба ҷои аввал мебарояд бо натиҷаҳои гуногун. дар ин қадар мушкилиҳо хабари хушам аст бародарон. Терштеген гол сар надод. дар комментария футболбози беҳтарини худро навис. кадомаш бисёр лайк мегирад, дар видеои оянда номашро мегирам. футболро дӯст доред ва ба Барселона боварӣ кунед. Бале, канали Барса тиҷиро ҳам дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.